дар Тоҷикистон нархи патент ва ё иҷозаи фаъолияти соҳибкорӣ ва косибӣ 8% боло бурда шуд. Соҳибкорон мегӯянд даромади онҳо дар муқоиса ба соли пеш тағйир накардааст, аммо сарбории андоз ба дӯши онҳо бештар мешавад. Ин тағйир ба гурӯҳи бузурги соҳибкорон дахл дорад, чунки аксарияти соҳибкорон дар Тоҷикистон бо патент фаъолият мекунанд. ҳамкорам Мирзонабӣ Холиқзод ба таҳқиқи ин мавзӯъ машғул буд ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Мирзонабӣ салом ва нахуст бигӯед ки чаро андози маҳз патент 8% боло бурда шуд ва чунин тасмим ба кадом ниҳод бастагӣ дорад? Салом, бибинед шалом. ин тасмими ду ниҳод вазорати молия ва кумитаи андози Тоҷикистон аст ки фармон дар бораи индексатсияи андозҳои пардохт барои патент содир кардаанд. ин фармон ба иҷро даромад. вале чаро 8%? чунки соли 2019 сатҳи таваррум ва ё инфлясия дар Тоҷикистон ба гузориши Бонки миллӣ 8% буд ва мутаносибан нархи патент ҳам ба ҳамин миқдор боло меравад. соли 2019 нархи патент 5.4% боло оварда шуд. хуб, биёед бо мисолҳои мушаххасу оддӣ ба бинандагон бифаҳмонем ки баъд аз ин пули патенти соҳибкорон ва ё косибон то чӣ ҳад боло рафт? бале шало. барои мисол овозхонҳо то ба ҳол барои патент ҳар моҳ 667 сомонӣ мепардохтанд. акнун 720 сомонӣ медиҳанд. ронандагони мошинҳои боркаш ба ҷои 741 сомонӣ 800 сомонӣ хоҳанд спурд. барандагони тӯю ҷашнот то ҳол 147 сомонӣ моҳе андоз месупурданд, акнун 159 сомонӣ бояд андоз диҳанд. мувофиқи қонуни андоз дар Тоҷикистон 40 навъи фаъолият шурӯъ аз фурӯши нос то овозхонӣ бо наворбардорӣ, таъмири мошину хона ва дуридгариву кор бо сантехника бар асоси патент иҷоза дода шудааст. бубинед, то ҷои ман медонам патентро қаблан мақомот ҳамчун раҳоӣ аз дардисар барои соҳибкорони инфиродӣ роҳандозӣ карданд ки бо гирифтани он дар фикри молиёт набошанд. имрӯз ҳам патент ҳамин моҳияташро ҳифз кардааст? патент ҳуҷҷатест ки барои пешбурди бархе аз намуди фаъолиятҳо аз сӯи кумитаи андоз дода мешавад ва он ду навъи андозро дар бар мегирад: андоз аз даромад ва андози иҷтимоӣ. дорандагони патент ба фарқ аз шаҳодатномаи соҳибкорӣ ҳар моҳ новобаста ба даромадашон як маблағи муайян кумитаи андозро ҳар моҳ бояд пардохт кунанд. мувофиқи омори охирин дар Тоҷикистон ҳудуди 400 соҳибкорони инфиродӣ сабти ном шуданд ки аз онҳо 319 000 нафарашон бо патент фаъолият мекунанд. фаҳмо, ташаккур ба Мирзонабӣ Холиқзод барои суҳбати пурмуҳтаво.